салом дӯстони гиромӣ, ҳаводорони забонҳои хориҷӣ. дарси 57 аст аз силсила дарсҳои англисӣ дар 99 рӯз. Hello everyone, hello dear friends, welcome to lesson 57 from English in 99 days. дӯстони арҷманд, маъзарати зиёд ки тӯли тақрибан 1 моҳ шуд набудем дар канал, фаъол набудем. хуб ба баъзе аз сабабҳо ба баъзе аз корҳо машғул будем. боз баргаштем ба бигем ки канал. хоб дарси 57 аст ин дарс. хоб мо аллакай 100 ибораи англисӣ барои сайёҳона тамом кардем ва боз аз ин дарс шурӯъ мекунем муколамаҳои дар мавзӯъҳои мухталиф. хоб унвони муколамаи имрӯза he's over there, he's over there, he's over there. he's over there мешавад ки вай дар онҷост. як нафара вақте мо шумо пурсон мекунем ки вай дар куҷост, баъд нафари дигар мегӯяд ки вай дар онҷост. ё ки масалан мегӯем шумо дилшод ҳастен? мегӯяд не, ман дилшод нестам. дилшод ҳо ана онҷост. ана ҳамин he's over there ба забони тоҷикӣ мешавад ки ҳо ана онҷост, ҳо ана онҷост. хоб бале. хоб дар инҷа Jennifer мегӯяд ки excuse me, excuse me, excuse me яъне маъзарат, бубахшед. яъне ки шарт нест ки аз мо ягон хатогӣ сар зада бошад, баъдан мегӯем ки excuse me. яъне дар забони тоҷикӣ ҳамин чиз аст, мегӯем бубахшед фалон кӯча дар куҷост, ё ки бубахшед фалони дар куҷост. хоб excuse me, бубахшед. Are you Steven Carson? Are you Steven Carson? оё шумо Steven Carson ҳастен? ин гапа кӣ гуфт? Jennifer гуфт. ва David дар ҷавоб гуфт ки no, no I'm not, no I'm not, no I'm not, he's over there, he's over there. хоб унвони ҳамин муколама аз ҳамин ҷо гирифтагӣ аст. he's over there яъне вай дар онҷост. хоб дар ин ҷо Jennifer мегӯяд ки oh I'm sorry, oh I'm sorry. яъне дар тоҷикӣ мегӯем ки эҳе бахшиш, ё ки ваҳ бахшиш. яъне мегӯем шумо масалан ки баҳром ҳастен, баъдан не ман баҳром нестам, баҳром дар онҷо аст. бахшиш алайхе бошад, бахшиш. оҳ яъне ҳамон оҳ, масалан дар забони тоҷикӣ ҳам ҳаст. бахшиш. хоб дар инҷа Jennifer вақте ки шунид аз David ки David масалан дар фалон ҷост, дар он ҷост масалан ишора шуд аз тарафи David, ва Jennifer рафт ба сӯи ки Steven. Steven рафта гуфт ки Steven, this is your book, Steven, this is your book. яъне мегӯяд Steven, салом Steven, ин китоби ту аст. яъне чаро аломати савол омад дар инҷа? вақте мегӯем ки вақте як нафара масалан мегӯем ки Алишер, Алишер, дар инҷа ягон савол нест. Алишер, Алишер. яъне вақте ки Алишер ба аломати савол ки меорем, мақсад ин аст ки оё ту Алишер ҳастӣ? Алишер. хоб дар инҷа мегӯяд ки Steven, Steven. хоб this is your book, ин китоби ту аст. инҳо тақрибан шояд дар як синф мехонанд, шояд ки масалан дар як мактаб ҳастанд ё дар як донишгоҳ ҳастанд. мегӯяд ки ин китоби ту аст. ва Steven дар ҷавоб мегӯяд ки oh it's my math book, thanks, oh it's my math book, thanks. яъне ташаккури зиёд. яъне ин китоби ман аст, it's my math book. ин китоби риёзии ман аст, китоби математикаи ман аст. Thanks яъне ташаккур. хоб ин яъне ҳамон аломати чӣ аст? тааҷҷубӣ аст, яъне тааҷҷуб мекунем. мегӯем خب در اینجا
вақте ки гуфт ки бале ин китоби ман, ин китоби математикаи ман аст ва гуфт ки thanks, яъне ташаккур, боз савол мекунад аз ки аз Jennifer савол мекунад ки you are in my class, right? You are in my class, right? ту дар синфи ман ҳастӣ. Ҳамин хел не? Right, яъне дуруст. Right, дуруст. хуб, масалан дар синфи ман ҳастӣ, мақсад ин аст ки баъзе аз шояд ки курсҳои донишгоҳӣ бошад ё ки коллеҷҳо бошад, масалан дар дигар синфҳо таҳсил мекунанд, дар дигар синфҳо мехонанд, аммо баъзе аз синфҳошон як аст. Масалан дар синфи математика ё ки дар синфи забон ҳам масалан курси яги б меояд ва ҳам курси яги а меояд, масалан, яъне мисолро гуфтастем, ҳамчун мисол. баъдан ин мешавад, мегӯяд ки ту дар синфи ман ҳастӣ. Рост, яъне дуруст, ҳамин хеле дуруст. ва инҷо бояд Jennifer ҷавоб бида. Jennifer мегӯяд yes I am, yes I am, бале ман ҳастам, яъне I am ман ҳастам, яъне мақсад ки бале ман дар синфи ту ҳастам, яъне бо дар як синф ҳастем. мегӯяд ки I am Jennifer Miller, I am Jennifer Miller, I am Jennifer Miller, ман Jennifer Miller ҳастам. хуб, Steven мегӯяд it's nice to meet you, it's nice to meet you, it's nice to meet you. ин ҳамун фикр мекунам гузаштагӣ будем дар дарсҳои пешина, вақте ки як нафар хати шинос мешем, баъдан чӣ мегӯем? Nice to meet you яки it's nice to meet you. яъне нафари аввал мегуфтагӣ мегӯяд it's nice to meet you, нафари баъдӣ мегӯяд ки nice to meet you too, nice to meet you too ё ки nice to meet you масалан. хуб, инҷа Стивен гуфт ки it's nice to meet you, яъне аз дидорат шод ҳастам, аз шиносоӣ шод ҳастам. баъдан Стивен ба сӯи Дэвид мегӯяд. Дэвид мегӯяд hey David, this is Jennifer, hey David, this is Jennifer. hey ҳамун дар забони тоҷикӣ яъне hey мешавад, аммо баъзан ба маънои салом ҳам меояд, аммо саломи ғайрирасмӣ аст, яъне дар байни бигем ки рафиқон истифода мешавад. мегӯяд ки hey дар забони тоҷикӣ ҳам аст, мегӯяд hey инаи ки аст? Дэвид аст. hey ин Дэвид аст. hey David, this is Jennifer, hey David ин ки аст? Jennifer аст. ин Jennifer аст. She's in our math class. вай дар синфи математикаи мо ҳаст. Our яъне мо. вай дар синфи математикаи мо ҳаст. хоб, баъдан Дэвид мегӯяд ки hi Jennifer, hi Jennifer, салом Jennifer. хоб, Jennifer дар ҷавоб мегӯяд ки hi David, nice to meet you, hi David, nice to meet you, яъне салом Дэвид, аз дидорат шод ҳастам ё ки аз шиносоӣ шод ҳастам. тақрибан ҳаминҷа шояд ки тамом мешавад. бале, яъне ки диалоги имрӯза дар ҳаминҷа ба поён мерасад. хоб, бале, дар ҳаминҷа дарси имрӯза ба поён мерасад. ана ташаккур мекунем аз нафароне ки дар тӯли ин як моҳ тақрибан аз мо суроғ кардан, пурсидан, хо дар фейсбук бошад, хо дар инстаграм бошад, хо дар комментҳои бигем ютубӣ бошад, пурсидан, суроғ кардан. аз яку яки шумо миннатдорем, ташаккури зиёд. ва аз касоне ки бори аввал меҳмон мешаванд дар канали мо ва ин видеоҳоро бори аввал мебинанд, лутфан обуна шуданро фаромӯш накунед. ва аз тамоми дӯстон, аз обуначиён, аз забономӯзон лутфан хоҳиш мекунем ҳамун гузоштани лайка фаромӯш накунед. ягон савол дошта бошед дар комментария савол гузоред ва метавонед дар инстаграм нависен, ё агар касоне ки дарсҳои хусусӣ гирифтанӣ бошанд рӯ ба рӯ аз тариқи скайп метавонанд ки мо дарсҳои хусусиам дорем. бигем ки ҳар бегоҳ ё ки як рӯз пас метавонанд аз ин дарсҳо низ истифода кунанд, хо дарсҳои англисӣ бошад, хо туркӣ бошад. ана дар хизмат ҳастем. боқӣ дар амони худо бошен, муваффақу муайяду сарбаланд бошен. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор. See you next class. Goodbye.